салом бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. дар студия Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шозода. Салом. имрӯз дар шаҳри Душанбе анҷумани ғайринавбатии ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон баргузор гардид ки дар кори он раиси ҳизб ва аъзоён аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок намуданд. дар анҷумани ғайринавбатии ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон иштирокдорон доир ба ҳадафҳои фаъолияти ҳизб, таҳияи барнома ва татбиқи нақшаҳо дар 5 соли оянда, инчунин ҷиҳати рушди минбаъдаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат андешаронӣ намуданд. дар кори анҷумани ғайринавбатӣ ҳисоботи 5 солаи раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон Рустам Раҳмонзода пешниҳод гардид. таъкид гардид ки ҳадафи асосии фаъолияти ҳизб ин дар доираи стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурӣ мебошад. дар идомаи анҷумани ғайринавбатии ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон раиси нав ва муовинони ҳизб тариқи овоздиҳӣ интихоб гардида ҳисоботи солона ва ҳисоботи раиси фраксияи ҳизб дар маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони минтақавии ҳизб пешниҳод гардид. бо тариқи овоздиҳии раиси нави ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон Ғиёсиддин Ашурзода ва муовинони ҳизб Файзулло Машраб, Сарвиноз Маҷидзода, Ҳайдар Раҳматзода ва Рустам Раҳмонзода интихоб гардиданд. зимни бурдани коркардҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аз гардиши ғайриқонунӣ ба миқдори махсусан калон маводи мухаддир мусодира карда шуд. шарҳи ҳамкасбони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. илми тиб собит намудааст ки 1 грамм маводи мухаддир метавонад ба саломатии 10 инсон зиёни барқарор нашаванда расонад. дар 6 моҳи соли 2024 миқдори 3 тонна ва 837 килограмму 906 грамм маводи мухаддире ки аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира карда шуд, метавонид зиёда 38 миллион нафар сокини сайёраро муътоду қурбонии ин вабо гардонад. бадтар аз ҳама он аст ки маводи мухаддир ба сарчашмаи маблағгузории терроризми байналмилалӣ табдил ёфтааст. маблағҳои аз қочоқи маводи мухаддир ба даст омада пояи моддию техникии ташкилотҳои террористиро пурзур намуда, дар ин замина даҳҳо акти террористиро тарҳрезӣ ва амалӣ менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани марзи тӯлонитарин бо Афғонистони ҳамсоя дар пешорӯи терроризми байналмилалӣ ва қочоқи маводи мухаддир қарор гирифтааст. густариши қочоқи маводи мухаддир на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои кишварҳои Осиёи марказӣ бисёр хатарофар аст. дар гузоришҳои созмонҳои мӯътабар омадааст ки ҳамасола аз фурӯши маводи мухаддир аз 400 то 500 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ташкилотҳои байналмилалии террористӣ фоида гирифтаанд. ташкилоту гурӯҳҳои ҷиноятпеша қаламрави кишвари моро ҳамчун масири транзитӣ истифода мебарад. новобаст аз талошҳои шабонарӯзии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ, мусодираи даҳҳо тонна маводи мухаддир, бозошу ба ҷазо кашидани омилони қочоқу тиҷорати мухаддир, ин падидаи ҷиноятӣ пайваста рӯ ба афзоиш дорад. соли 2022 аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 4 тонна 991 килограмму 176 грамм маводи мухаддири тариқи қочоқ ворид шуда мусодира гардид. соли 2023 бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 5 тонна 282 килограмму 814 грамм маводи нашовар дарёфт ва мусодира шуд. ин рақам дар муқоиса ба соли 2022 58 ва нисбат ба соли 2021 22% зиёд мебошад. дар соли 2024 низ раванд ва кӯшишҳои интиқол додани маводи мухаддир ба таври бесобиқа рӯ ба афзоиш доранд. дар 6 моҳи соли 2024 аз тарафи сохторҳои Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори 765 килограмму 177 грамм маводи мухаддир, 48 килограмму 945 грамм героин, 667 килограмму 322 грамм ҳашиш, 32 килограмму 605 грамм афюн, 15 килограмму 455 грамм экстази, 720 дона ҳабҳои синтетикӣ ва 850 грамм бангдона ва аз тарафи тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар 3 тонна ва 72 килограмму 729 грамм маводи мухаддир мусодира карда шуд ки тариқи сарҳади давлатӣ ба Тоҷикистон интиқол ёфтааст. дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои ҷустуҷӯи оперативӣ аз ҷониби раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон далели қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон ошкор ва фаъолияти ҷинояткоронаи гурӯҳи қочоқбари фаромилии масири Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Россия пешгирӣ карда шуд.
аъзоёни гурӯҳи муташаккили Наша Ҷаллоб, Гулдасташоев Шонасрат Музримшоевич соли таваллудаш 1967 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи хосаи ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон оиладор қаблан бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, корманди Амонатбонк дар ноҳияи Шуғнон. Наврузбеков Фарзин Умедович соли таваллудаш 2002 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, донишҷӯи курси дуюми факултаи менеҷменти Донишгоҳи давлатии Хорух ба номи Назаршоев. Тиллозода Юсуф Тилло соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Бароҷ ҷамоати деҳоти Миршакари ноҳияи Рошқала, ронандаи автомошинаи Боркаш. Шоназмиев Шайдо Мабадшоевич соли таваллудаш 1991 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Тишори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон. Давлатназаров Зафар Абдулназарович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Теми шаҳри Хорух. Акимбеков Акимбек Азиз Маҳмадович соли таваллудаш 1983 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Шотемури шаҳри Хорух. Гулдарбоғов Бахтовар Худораҳмович соли таваллудаш 1992 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати Поршневи ноҳияи Шуғнон. Мамадназаров Алишер Мамадакимович соли таваллудаш 1981 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Пашори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон соҳибкор. Шосулаймонов Рамзи Шосулаймонович соли таваллудаш 1980 зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 18 бинои 9 хонаи 110. Додмаҳмадов Шамсиддин Наврӯз Маҳмадович соли таваллудаш 1974 зодаи шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 13 бинои 1 хонаи 24. Варахимов Шариф Раҳмонович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Мастшоҳи вилояти Суғд дастгир карда шуданд. Гулдасташоев Шонасрат ва дигар аъзои ин гурӯҳи ҷиноятӣ миқдори калони маводи марговари мухаддирро аз қаламрави Афғонистон ба ҳудуди ноҳияи Шуғнони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон гузаронида бо мақсади интиқоли мин баъда дар манзили зисти бародари ҳамсари Гулдасташоев Шонасрат, сокини деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, Бозоров Умед, ки айни замон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад, пинҳон карда буданд. ман чандин сол қатъи афғоно қочоқбарои афғон ҳамкорӣ дорам. ай 2018 ай 11 то 15 маротиба ҳамин маводи муқаддир Афғонистон ба Бадахшон овардам. агар инҳоро ҳисоб мекунам, ман ин 800 то 1 тон боло мераванд. саргурӯҳи мо ҳамон Шертани Қадамов буд, ки дар хориҷ зиндагӣ мекунад. моро аёҷо супориш телефон қади дод. мара ҳамон афғон занг зад, камера қати ҳаракат кардам, пеш ман омадан. 3 нафар буданд. дар дасташ автомат буд, 3 автомат буд, начной видене. ино рафтан ин 3 қаба гирифтам, хонаи бачаи хусурбачаро барҷо кардам. сари раҳ боло биромадам, кормандони ҳамият мара қапидан. طبق маслиҳати пешакии аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ, Гулдасташоев Шонасрат зиёда аз 100 килограмм маводи мухаддирро шабона аз қочоқбарони афғон бо номи Дурмаҳмад ва ду ҳаммаслаки ӯ дастрас намуда, мехост тариқи Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич бо хатсайри Хорух Душанбе Хуҷанд ба ҳаммаслакони ҷиноятии худ расонад. аз он ҷо маводи мухаддир тавассути ҳудуди кишвари ҳамсоя ба самти Федератсияи Россия интиқол меёфт. باید قید نمود که مدتی 3-4 سال اخیر گروه متشکل جنایتی با دستور و سپارش سرکرده گروه نیک قدمов شرطن که در کوفتوکو قرار دارد بیش از 15 مرتبه خط سرحدی دولتی را غیر قانونی عبور نموده از حدود افغانستان به جمهوری تاجیکستان زیاده از 1.5 تن مواد مخدر وارد و نقشه‌های جنایتی خود را به طور پنهانی عملی نمودند. در هفته چهاربینی‌های اپراتیوی تفتیشاتی چندین واسطه نقلیات از جمله автомашинаҳои тамғаи Mercedes Sprinter, Toyota Verso, Opel, Mercedes Vito, Toyota RAV4 ва غیره که اعضایان گروه متشکل جنایتی آنها را همچون واسطه انتقال مواد مخدر استفاده می‌بردند به حبس گرفته شدند. همین مواد مخدر را دامو تاینیک جوش می‌کردم ای پشتش کارتون بر کردم در پوست موس ما را یگون جو چینه کردند یگون جو غم نزدند یگون جو همی چینه کردند که کارتون برای زیاده های 500 کیلوگرم مواد مخدر تو خوجان تو یعنی تو مسشوی نو بردگیم همونجا بچه‌های خوجان قبول می‌کردند دامی حق خدمت ما زیاده های 38 تا 40,000 دلار
гирифтум. зимни чорабиниҳои фаври ҷустуҷӯӣ алоқаҳои ҷиноятии гурӯҳи трансмиллии Нашаҷаллоби шаҳри Хорух дар вилояти Суғд Шоҳсулаймонов Рамзӣ, Додмаҳмадов Шамсиддин ва Рахимов Шариф дастгир шуданд, ки онҳо маводи мухаддирро дар ҳаҷми махсусан калон қабул намуда, онро ба хориҷи кишвар интиқол медоданд. рафтам дар маркази шаҳр қабул кардам, маводи мухаддирро ба вазъи калонҳаҷ гирифтаму баъд 50 кило бор кива додам, хуҷам ба додам. Хуҷам дар ивази вай $40,000 ҳоварду бохимонда гуфт ки мустақам мешавам, бохимондаша метиҳаму мондагӣ бо дасти ман дабон. рамзӣ Шоҳсулаймонов ман ба гуфт ки ҳамин қадар чиз маводи мухаддир ҳаст, инавая 2-3 рӯз ба ҷо карданатон дар кор. ман Мерседес Витоя гирифтам, ба маҳаллаи 18 рафтам, ки рамзӣ мошини худаш қати рафчор қати омад, вай даруни вай ба амон наша маводи мухаддир 5 сумка дошт, тақрибан 165 кило. умуман мо 800-900 кило маводи мухаддир ай Бадахшон оварда то Душанбе, ай Душанбе то Хуҷанд, ай Хуҷанд то Қирғизистон, ай Қирғизистон то Россия интиқол додем. маводи мухаддир рамзӣ ба дасти воиҷон роҳӣ кард масҷо. мо дар онҷо қабулаш кардем, ҳисобаш кардем, 73 кило баромад маводи мухаддир. бори дуюм 65 кило маводи мухаддир воиҷон. ба ивазиш 5000 сомон мана дод. бори сеюм маводи мухаддир воиҷон бо вазни 40 кило бо овар. дар идомаи чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ тибқи нишондоди боздоштшуда Давлатназаров Зафар аз манзили истиқоматии Чоршанбиев Убайд Оҷидробонович, ки соли 2022 бо ҷурми алоқамандӣ бо гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух ба муддати 20 сол аз озодӣ маҳрум шудааст, 10 килограмм маводи мухаддири нави ҳашиш, 421 адад тирҳои гуногун қудри пулемети Калашников дарёфт ва мусодира карда шуд. Чоршанбеев Убайд ай турма мара занг зад, гуфт ки рав хонада замина канду аш линча наркотика бигир, бачаҳои амин Бахшидод Акимбек мебиёянд амун ратте. Ташхиси суди кимиёвии маводи мусодирашуда нишон дод, ки он маводи мухаддири нави ҳашиш буда, вазни холисаш дар умум 103 килограмму 84 граммро ташкил медиҳад. нисбат ба аъзоёни боздоштшудаи гурӯҳи трансмиллии Нашаҷаллоб аз ҷониби шуъбаи тафтишоти раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 36 қисмҳои 3 ва 5, 200 қисми 4 бандҳои Г ва Д, 289 қисми 3, 335 қисми 2 ва 347 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуд. чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ оид ба боздошт намудани 10 нафар аъзои дигари ин гурӯҳи ҷиноятӣ, ки айни замон дар кофтуков қарор доранд, идома доранд. мавқеи хатарнок пайдо кардани гурӯҳҳои даҳшатафкани террористӣ дар кишвари ҳамсоя, авҷгирии бозиҳои нав дар атрофи ин гурӯҳҳо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистонро водор месозад, ки дар самти мубориза алайҳи терроризм, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва ифротгароии минтақавӣ беш аз ҳар вақта фаъолиятро пурзур намояд. дуруст аст, ки барои пеши роҳи паҳншавии вируси терроризму нашамандиро гирифтан талоши якҷояи ҷомеаи байналмилалӣ зарур аст. аммо сиёсатҳои дугонаи қудратҳои алоҳида нисбат ба масъала моро огоҳ мекунанд, ки ба умеди қувваи берунаӣ нашуда иттиҳоди худро боз ҳам қавитар намоем ва барои ҳифзи давлатдории миллии худ аз чунин маршиканиҳо агар лозим ояд бо баҳои ҷони хеш омода бошем. дар тоҷикистон бо баланд гардидани маданияти заминистифодабарӣ, фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ ва дастрас будани арзиши маҳсулоти кишоварзӣ баръало ба мушоҳида мерасад. Дастрас шудани заминҳои корам ба аҳолӣ ва татбиқи барномаҳои мукаммали соҳавӣ низ раванди расидан ба ҳадафи муҳими стратегӣ таъмини амнияти озуқавориро дар мамлакат метезонад. Дар иртибот ба мавзӯъ ҳамкорони мо аз ноҳияи Масҷо шарҳе доранд, ки ба ин мазмун аст. соли равон дар хоҷагии кишоварзии вилояти Суғд дар майдони 5566 гектар кишту парвариши полизиҳо аз ҷумла тарбузу харбуза ба роҳ монда шуд. дар самти парваришу истеҳсоли полизиҳо кишоварзони шаҳру ноҳияҳои Масҷоҳ, Зафаробод
бобоҷон ғафуров, истаравшан, деваштич, кони бодом ва ашт таҷрибаи бештар доранд, зеро иқлими шаҳру ноҳияҳои зикршуда барои парваришу истеҳсоли полезиҳо мусоид буда, деҳқонон вобаста ба талаботи бозори дохилӣ ҳамасола майдони кишти полезиҳоро зиёд менамоянд. Агар дар хоҷагоҳии кишоварзии ноҳияи Мастчоҳ 10-12 сол пеш масоҳати майдони кишти полезиҳо ҳамагӣ 1000 гектарро ташкил медод, соли равон ин нишондиҳанда 2 баробар зиёд гардид. хоҷигидорони ноҳия имсол дар майдони 2402 гектар тарбузу харбуза кишт намуданд ва имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосил машғуланд. истифодаи самараноки оқилонии обу замин, баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои боиру бекорхобида, истифодаи тухмиҳои серҳосил ва риояи қоидаҳои агротехникии кишту парвариш ба он боис гашт, ки имсол хоҷигидорон ҳосили фаровони тарбузу харбуза ҷамъоварӣ намоянд. кишоварзони ноҳияи Мастчоҳ ҷиҳати амал намудани дастури Подшоҳи Кунии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба истифодаи самараноки заминҳои корам ва ба ин васила таъмини амнияти озиқаворӣ соли ҷорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидорӣ дар майдони 26558 гектар кишту парвариши зироатҳои кишоварзиро бароҳ монданд. аз ҷумла дар бахши хоҷигоҳи деҳқонӣ ва ҷамъиятӣ дар майдони 2402 гектар кишту парвариши полезиҳо бароҳ монда шуд, ки аз ин 1950 гектарашро кишти тарбуз ва 452 гектар кишти харбузаро ташкил медиҳад. қайд кардан ба маврид аст, ки иқлими соли ҷорӣ барои кишоварзон мусоид омад ва соли ҷорӣ агротехники парвариш ва нигоҳбини ҳама зароатҳо аз он ҷумла полезиҳо хуб бароҳ монда шуд ва чӣ хеле ки мебинем истеҳсоли полезиҳо ҳам нисбат ба солҳои пешин беҳтар гашт, зиёд гашт. асосан дар ноҳияи Мастчоҳ 3 маротиба аз як майдон полезиҳоро ҷамъоварӣ мекунанд. айни ҳол дар хоҷагиҳои полезикор ҷамъоварии ҳосил давом дошта, дар баробари таъмини бозорҳои вилояти Суғд ҳар рӯз тариқи воситаҳои нақлиёт ҳаҷми зиёди тарбузу харбуза ба бозорҳои пойтахти мамлакат, ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти Хатлон интиқол дода мешавад. ҳамзамон дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд нуқтаҳои сарироҳии фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда шудааст ва бевосита худи деҳқонон полезиҳоро бо нархҳои нисбатан арзон ба херидорон пешниҳод менамоянд. дар бозорҳои асосии шаҳру ноҳияҳо низ полезӣ аз ҷумла тарбузу харбуза фаровон буда, кишоварзон бо мақсади ғанӣ гардонидани дастурхони аҳолӣ ва таъмини амнияти озиқавории мамлакат заҳмат мекашанд. танҳо дирӯз аз сета ҷамоати палдорак, ҷамоати шаҳрики Бусон ва ҷамоати Набор 176 адад воситаҳои пурбори полезӣ ба шаҳр ноҳияҳои вилоят интиқол дода шуданд. зиёда аз 20 000 тонна аз майдонҳои кишт полезӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. то имрӯз ба ҳисоби 300 сенер аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна гӯем ки мо полезӣ ғун доштем. бозорҳои умуман ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусуси шаҳри Душанбе полезиҳои Мастчоҳ дастрас карда шуд. طبق معلومات تا امروز خواجگی‌های کشاورزی ولایت سوغد بیشتر از 25000 تن پولزی از جمله 19000 تن تربوز و 6000 تن خربوزه استحصال نمودند و حالا جمع‌آوری حاصل با مرام ادامه دارد. дар мамлакат усулҳои судовари хоҷагидорӣ ва таҷрибаи парвариши анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ густариш меёбад. ин раванд ба бахши манфиатовар табдил ёфтани аксарият самтҳои хоҷагидорӣ мусоидат кардааст. дар ҳамин бора аз ноҳияи восе ҳамкорони мо гузориш омода карданд. این پامیدارها از نور آفتاب و آب و پاروهای طبیعی به زمین پاشیده به ثمر رسیده از لحاظ اکولوژی تازه غذای سالم به حساب رفته محصول زحمت هم ذهنی و هم جسمانی ساکنین دهه توگرک ناحیه واسه لشکر رحیموف میباشند. لشکر میگوید از پیام‌های سروری دولت در سمت کشاورزی استحصال محصولات‌های از لحاظ اکولوژی تازه الهام گرفته ذوق نوآوری آوردن در این جاده را دارد. او با رازیگی و مصلحت دیرکتوری مؤسسه تعلیمی یک گوشه قطعه زمین نزد اولگی مکتب را به صفت آزمایشگاه با مقصد استحصال تخمی خوشصفت محصولات‌های سبزواتی استفاده کرده است. این نوع تخمی استحصال روسیه که لشکر کاریده است میگوید که امسال موافق تبدیلش حاصل داده است. طبق اطلاع او در پرورش نیالها پاروهای طبیعی سری وقت تامین نمودن آب پولزی و نور آفتاب با او کمک کرده است. امسال خوب دادیم. یک 60-70 تا همه دایسو بیام پامیدار گرفتم برای خوراک گلاکو. خیلی در اونجا بودیم تخمی را برای تخمی را نشونامو سوزای بعد نیست برای تخمی وسی خوبای. انا پامیدارش هم میگیریم چی میکنیم تخمیش هم میگیریم با سالی آینده برای کشتن زمین پارلیکه زمین زیاولی مکتب استفاده میبریم. تخمی را اخمون استفاده میبریم آینده. یا بزرگ نمیخریم. پول نمی کولا بودم تخمیش نگرفتم.
نمیشه که نیت تخمه گرفتن دارم و بیرون تخمی خوبه علی صفات و نیست هر یک بسازد توصیت شد داره فهمیدی صفاتی شد. помидорҳои лашкар парвариш намуда аз помидорҳои бозор фарқ доранд. пӯсташон тунук, лекин сероб мебошанд. таркибашон аз витаминҳо бой ҳастанд. рангашон сурхи серанг, ягон ҷояшон нуқсон надоранд. то имрӯз лашкар қисми асосии ҳосилро ҷамъ овардааст. боқимондае ки инҷо монданд, онҳоро барои гирифтани тухмӣ нигоҳ доштааст. мақсад дорад ки соли оянда бо тухмӣ гирифташ масоҳати кишти замини сабзавотро зиёд намояд. баъди холӣ кардани замин кишти такрорӣ онро ба роҳ мондан мақсад дорад. غیر از پومیدور دیگر سبزیجات کدو هم کوریده است. وزن یک تای آن 12 کیلوگرم است. سال گذشته از این وزن 22 کیلوگرم گرفته بود. آن را به نمایش دستاوردهای کشاورزان ناحیه واسه بردند. در این قطار از محصولات زمین افشرده های پومیدور برای زمستان ذخیره کرده شدند. мубориза бо амалҳои номатлуб ва пешгирии кирдорҳои ҷиноятӣ як самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ аст. ба ин хотир дар ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Данғара масъалаҳо вобаста ба иҷрои қонунгузории замин матраҳ шуд. дар ин ҷаласа аз рӯи мавзӯъҳои баррасишуда қарорҳои дахлдор қабул гардид. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов идомабахши ин мавзӯъст. дар ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ раиси шӯро, прокурори ноҳияи Данғара, раиси ноҳия, сардорони мақомоти суд, амнияти миллӣ ва дигар масъулон ширкат доштанд. ба чорабинии нозирони минтақавӣ, раисони ҷамъиятҳо, роҳбарони масъалаҳои тандурустӣ, таҳсилоти миёнаи умумӣ, имомхатибон, кормандони соҳаи замин, бахшҳои кор бо занон ва оила, ҷавонон ва дигар фаъолон даъват шуда буданд. ҷаласаи шӯроро прокурори ноҳия оғоз бахшида аз рӯи масъалаи якуми рӯзномаи маҷлис таҳлил ва ҷамъбасти сабабу омилҳои ба худкушӣ ва суиқасд ба он даст задани шаҳрвандон алалхусус ноболиғон ва занон дар соли 2023 ва нимсолаи якуми соли 2024 бо нигаронӣ аз афзоиши чунин ҳолатҳо афзуд ки худкушӣ амали нангине мебошад ки зарари расонидашуда умри инсон аст ва он барқарор намешавад. марги як нафар ба даҳҳо наздикону хешон ғаму андӯҳ меорад. чанд нафари дигар ятиму парастор мегардад. дар ҷаласаи шӯро аз рӯи масъалаи дуюм баррасии таҳлил ва ҷамъбасти ҳолати қонунгузории замин ва таҷрибаи тафтишию судии парвандаҳои ҷиноятӣ вобаста ба замин дар соли 2023 ва 6 моҳи аввали соли 2024 зикр рафт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам таъкид мекунанд ки пеши роҳи ҷинояткорӣ вобаста ба замин гирифта шавад ва ҳар ваҷаб замин ба хусус хоҷагиҳои ёрирасон оқилона истифода бурда шавад. аз ин рӯ назорати қонунгузории замин як самти афзалиятноки кор дар соҳаи прокуратура ба ҳисоб меравад. прокуратураи ноҳияи Данғара баҳри амалӣ намудани сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон назоратро аз болои иҷрои қонунгузории замин пурзур намуда дар давоми нимсолаи якуми соли 2024 95 қонунвайронкуниҳо ошкор намудааст. чунончи бо натиҷаи санҷишҳои гузаронида баҳри бартарафсозӣ ва пешгирии омилҳои ба он мусоидаткунанда 6 пешниҳод, 11 амр, 6 эътироз бароварда бо варасии санадҳои эътинои прокурорӣ 7 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 2 нафар ба ҷавобгарии моддӣ, 46 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда, нисбати 9 нафар барои содир намудани ҷиноят дар самти замин, аз ҷумла ғайриқонунӣ додани қитъаи замин ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замин парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. бо санадҳои эътинои прокурорӣ масоҳати 115 гектар қитъаҳои замини худсарона ишғол гардида ва ғайриқонунӣ тақсим гашта ба ҳолати аввала баргардонида шуданд ки аз инҳо 043 гектар ин қитъаҳои замини худсарона ишғол гардида зери сохтумон мебошад. аз рӯи таҳлилу натиҷагирӣ дар давраи ҳисоботӣ 193 қонунвайронкуниҳо ошкор шудааст. баъд аз гузарондани санҷишҳо ба унвони роҳбарони мақомоти дахлдор санадҳои прокурорӣ бароварда шудааст. дар баъзе маврид шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ худсарона ва бидуни иҷозатномаи сохтмонӣ ба бунёди манзили истиқоматӣ ва дигар иншоот даст мезананд ки ин амал хилофи қонун буда ҷавобгарӣ дорад. оид ба масъалаҳои дар ҷаласа матраҳ шуда шахсони масъул аз ҷумла имомхатибон ва роҳбарони дахлдор баромад намуданд. баъди муҳокимарониҳо
роҳбарони ташкилоту идораҳо ва имомхатибон вазифадор гардиданд ки дар оянда барои пешгирии худкушӣ ва истифодаи мақсадноки замин талош кунанд. раиси ноҳияи Данғара вобаста ба масъалаҳои дар шӯро матраҳ шуда таъкид намуд ки пеш аз ҳама бояд сатҳи таълиму тарбияи кӯдакон ва маърифати ҳуқуқи аҳолӣ баланд бардошта шавад. ҳадаф ин аст ки ҳама бо пайравӣ аз қонун зиндагии шоиста дошта бошанд. ҳамин гуна бо натиҷаи таҳлилу баррасӣ шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Данғара аъзони шӯроро ӯҳдадор намуданд ки пеши роҳи ҷинояткорӣ алалхусус дар байни ноболиғону ҷавононро гиранд. имомхатибон вазифадор шуданд ки ҳангоми суҳбату мулоқот бо мардум бо роҳи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва рӯҳияи ватандӯстию инсонпарастӣ аз амалҳои зидди қонунӣ ҷилавгирӣ карда шавад. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани сокинони кишвар ва коҳиш додани сатҳи бекорӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат мебошад. бо ҳамин мақсад ҳамасола дар ҷумҳурӣ даҳҳо корхонаҳои истеҳсоливу марказҳои хизматрасонӣ ба истифода дода мешаванд ки барои таъмини аҳолӣ бо ҷои кори доимӣ мусоидат менамояд. дар шаҳри Ҳисор бо иштироки намояндагони корхонаву ташкилот ва корҷӯёну корфармоён ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ доир карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода. пешниҳоди саривақтӣ маълумот оид ба ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодӣ пайдо гардида ба корҷӯён яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти шуғли аҳолӣ мебошад. дар ин раванд раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Ҳисор кӯшиш ба харҷ медиҳад ки маълумот оид ба вакансияҳои пайдо гардидаро ҳар ҳафта мавриди таҳлил қарор дода онҳоро тариқи эълонҳою маълумотномаҳо пешниҳоди корҷӯён гардонад. яке аз воситаҳои самараноки мусоидат ба шуғли аҳолӣ ташкили ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод мебошад ки дар он вохӯрӣ бевоситаи корҷӯй бо намояндаи корфармо баргузор мегардад. дар давраи 7 моҳи соли ҷорӣ раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Ҳисор маротибаи ҳафтум аст ки чунин ярмаркаҳоро баргузор менамояд. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Ҳисор тибқи нақшаи тавсия гардида ҳар моҳ ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод барпо мегардад. дар ярмарка 520 ҷойи кори холӣ ва вазифаҳои озод дар ташкилоту муассисаҳо пешниҳод гардидааст. тибқи ярмаркаи имрӯза ба 73 нафар роҳхат дода шуд. аз онҳо 15 нафар ба ҷои кор доимӣ таъмин гардиданд. бо назардошти он ки имрӯзҳо дар бозори меҳнат қисми зиёди корҷӯён дар соҳаи маориф мебошанд, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва раёсати агентии меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Ҳисор дар майдони парчами миллии маркази шаҳри Ҳисор ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ баргузор гардид. дар ярмаркаи мазкур муассисаҳои соҳаи маориф, фарҳанг, бонкҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ иштирок карда 520 ҷои кори холӣ ва вазифаҳои озод пешниҳод карданд. қобили қайд аст ки дар қисми зиёди ҷойҳои холӣ талабот ба соҳибкасбон бо маълумоти олии касбӣ бештар мебошад. тибқи натиҷаҳои ярмаркаи баргузор шуда нафарони зиёд соҳиби роҳхат ба ҷои кор шуданд. дар маҷмӯъ гузарондани ин гуна тадбирҳо ҷиҳати коҳиши бекорӣ дар миёни аҳолӣ мусоидати фаъол мекунад. зери шиори шаҳри ман хонаи ман имрӯз кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва сохторҳои он ба ҳашар баромаданд. дар имрӯза корҳои ободонӣ ки дар маҳаллаи шафақи ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор шуд, ҳамчунин аъзои фаъоли ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. маҳаллаи шафақи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дорои 630 хоҷагӣ аст. давоми солҳои охир ин маҳалла ба маротиб рушд кард, инфрасохтор дар ҳама самтҳо фароҳам гардид, роҳҳо навсозӣ шуда, имконияти хуби зиндагӣ муҳайё шуд. махсусан барои ба бозии футбол машғул гардидани кӯдакону наврасон, майдончаи варзишии ин маҳалла бо тарҳи замонавӣ бунёд гардида, барои гузаронидани мусобиқоти сатҳи маҳаллӣ макони муносиб аст. ин ҳама ободонию пешравиро бошандагони маҳалла самараи истиқлоли давлатӣ унвон карда,
барои ҳифз ва ободу рушди он ҳиссагузории бештар доранд. ҳамин аст ки ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ бошандагони ин деҳа ба ҳашар баромада дар тозаю озода нигоҳ доштани маҳалли зисти худ нақш мегузоранд. тадбири поккории имрӯза ки дар доираи нақшаи чорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе рӯй даст гирифта шуд, теъдоди ҷавонону наврасонро ба ҳам овард. аммо ин навбат на барои бозии футбол, балки барои тозагии саҳни майдонча ва атрофи он ҷалб шуданд. боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо ҳисси ватандӯстӣ ниҳоят зиёд шуда истодааст. имрӯз ҳашари шанбегӣ дар маҳаллаи шафақи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ташкил карда шудааст ва ғайр аз он ки мардум ба ҳашар баромада назди хонаҳои худро тоза карданд, ҷойборҳоро тоза карданд, инчунин ҳизби халқии демократӣ дар шаҳри Душанбе ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан ҳам иштирок карданд фаъолона ва ҳиссаи худро нисбати тозагӣ дар маҳалла гузоштанд. қобил ба зикр аст ки имрӯз таҳти унвони шаҳри ман хонаи ман ҳизбиёни шаҳри Душанбе ва аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ба ҳашари дастҷамъӣ баромада дар тозаю озода намудани роҳравҳо ва ҳудуди майдончаву ҷойҳои гаштугузори сокинон саҳми худро гузоштанд. бояд қайд намуд ки ҳизбиёни пойтахт тозакории дастаҷамъонаро омили назофату покизагӣ дониста анҷоми ин гуна корҳоро таъсиргузор дар ҳолати санитарию гигиенӣ ва экологии пойтахти кишвар арзёбӣ менамоянд. минтақаи аврупоро гармои ғайримуқаррарӣ фаро гирифтааст. ҳарорати ҳаво дар баъзе давлатҳои ин минтақа ба 41 дараҷа мерасад. дар як музояда дар амрико склети стегозавр бо номи апекс ба маблағи рекордӣ наздики 44 миллион доллар фурӯхта шуд. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи мамлакат.